6 ساله محکمه نمیجه. ایش در 4-5 ماه کشیدگی. این مادر میگوید نسبت فرزند محبوسش در زندان مردوویای روسیه بدرفتاری و شکنجه صورت گرفته است. میر محمد شیرالیف 6 سال پیش در روسیه زندانی شده به ادعای مادرش 5 ماه پیش برای ویران کردن قاعده داخل زندان به اتاق جریمه‌ای انداخته شد. پسر ما از جانشان سیر شده، خود را کشتنی شده و نهایشان را بریدن. مادر میر محمد میگوید برخورد با پسرش باید عادلانه باشد و او در دایره قانون جزای خود را ادا کند. همه را سوال دادم میگه که 10-15 روز زیاد تا 2 ماه ممکن نیست زیادش ممکن نیست. این 6 ماه گرفته است یا محکمه در آنجا. давлатёр ҳам мегӯяд бародари ӯ алиҷон сафаров низ айни сарнавишти мир муҳаммадро дорад. онҳо ҳам 5 моҳи пеш аксҳои бародари худро тавассути адвокат дастрас карданд ки дастҳояшро бо талоши худкушӣ буридааст. аз ҷонашон сер шидиянд. коргарони ҳамон зиндон маҳбус инора ғам медодиянд. ҷонбезоршан ба ҳамин ҳол хушона расондиянд. ба гуфтаи бародараш, алиҷон ронандаи таксӣ буд ва соли 2017 барои нигоҳ доштани ғайриқонунии маводи мухаддир боздошту зиндонӣ шуд. апам рафта буд, намонда буданша дуромаданӣ. надид. передачарам қабул накарданд. гуфтанд вай изоляторда мумкин нест передач гирифтанд. дар қисми навбадории муассисаи ислоҳии рақами 22 мардавияи русия дар як тамоси телефонӣ тасдиқ карданд ки бо чунин номунасаб зиндонӣ адои ҷазо мекунад. вале онҳо шиканҷа шудани маҳбусони тоҷикро рад карданд. агар ин воқеият медошт онҳоро аз инҷо мебурданд. дар намояндагии тоҷикистон дар русия гуфтанд қазияи мир муҳаммад шералиевро пайгирӣ доранд ва бори охир ба раҳбарияти ин зиндон ҳафтаи пеш нома ирсол кардаву ҳанӯз посух нагирифтаанд. аммо дар ин намояндагӣ гуфтанд дар бораи алиҷон сафаров ҳеҷ шикояте дарёфт накардаанд. мо аризаи ҳамсараша гирифта будем. аз аввал ҳамсараш навишта буд собира ва малоҳат. ин худи моҳи октябр буд. дар гирифтани ҳамин ариза мо дидем ки вазъият камтарак мураккабтар аст. фақат мушкил дар сари ҳамин Шералиев буд. балки мо рафтан вай кардан омадан. дигаро ҳамон мегуфтанд ягон хай мушкилӣ надорем, ягон чӣ надорем. дар зиндонҳои русия беш аз 10 000 шаҳрванди тоҷикистон нигаҳдорӣ мешаванд. аз шароити нохуби онҳо зуд гузоришҳо нашр мешавад. бар асоси омори расмӣ наздик ба 500 000 шаҳрванди тоҷикистон барои кор ҳамасола ба русия мераванд. оморе ки ҷониби русия беш аз 1 миллион нафар арзёбӣ мекунад.